салом ба ҳамаи тамошобинон ай худи Тоҷикистон. Имрӯз мо Нилуфар кати ду каса рафтаестем кору боро кати вай паспортни стол рафтаестем Нилуфар кати. Дирӯз рафтем ҳама каса, лекин афсӯс ки набуданд. Барои ҳамин боз имрӯз вай саҳар кати рафтаестем ки то ки бошанд. Дирӯз баъди обед баъд рафтем. Анамихел худо ба шукр мо омада нағз расидем. Аллакай қариб ки як ҳафта мешад ки мо омадем. Бисёр серкор, ҳар рӯз кору бори хуdo мо кати. Барои ҳамин умуман вақт нашуд ки дига вай кунем, видео кунем. Барои ҳамин хотир гуфтам камтар кору боро ҳал шаванд, баъд ба ҳазур видео карда монтаж карда. Ҳоли ҳатто интернетое надидем ки масалан чанд сум аст, чӣ хел аст, чӣ хел нест. Ана ҳамин хел ва ҳамин рӯз танҳо субҳи саҳар интернет гирифтагӣ набудам. Гуфта хостам ҳамахел даромада бинам кани чӣ гап ютуб комментариёҳода чӣ гапҳо рости гап. Фикр накардам ки ҳатто то ҳамин дараҷа одамо ҳамахел гапҳо менависанд. Занҳо гӯем, бовар дорам ки бисёриаш занҳо ҳастанд. Хайр афсӯс ки занҳои тоҷик ҳамахел суханҳо нависондагӣ ва комментария ҳичи ман гирифтам заблокировать кардам, удалит кардам, тамом. Лекин гап худи инсон ҳаст ки дар ҳамин дунё гӯем дар ҳамин ҳаёт танҳо барои бадӣ ҳаст. Тамом гапҳо як масалан бад задан, як каса ранҷондан, як каса хафа кардан ҳеҷ гап не. Худо ба шукр ки мо ҳозир Тоҷикистонда пеши падару модарда гаштем. Ман хурсанд. Ҳатто комментарияҳои бади онҳо мана зиқ намекунонанд. Гӯем Нилуфар кати рафтаестем. Шавҳарам афсӯс ки саҳар кати кору бори худшон кати натонистанд. Хайрият ҳаминаш хуб ки паспортни стол мода наздик. Ҳозир меерем майда. Ҳамон рӯзе ки аэропорт рафтем хостам ҳамаша ҳамахел видео карда, ҳамаша нағз кардан. Видео кардагӣ аз ҳамон аэропорт дуромадем. Рости гап беҳад зиқ шудем, асабонӣ шудем, ғамгин шудем. Натонистем видео карда. Умуман гӯям чӣ хел гӯм беҳад зиқ будам. Ҳатто масалан видео кардан нахостам. Танҳо вақте ки самолётда шиштем, баъд ҳамон вақт ман чӣ хел гӯям камтар видео кардам. Тамом дига вақташ ман беҳад зиқ будам. Насиб ягон рӯз шавад агар ҳатман нишаста ҳамаша боз ман мегӯям ки барои чӣ мо ҳам хел зиқ шудем, зиқ будем дар ҳамон аэропорт. Гӯем инҷоҳои ҳамаи суботнӣ карда тоза кардиянд. мана берун ҳаво ҳатман гарм, хушрӯ. Рӯзе ки мо омадем як ду се рӯз ҳаво гирифтагӣ, борон зад, лекин боз ҳамахел пас аз ду се рӯз ҳаво гарми хушрӯ шудак. ана ҳамин хел ва комментарияҳо дар бораи чӣ буданд гӯям. Ман рости гап ҳамин рӯз комментарияҳои хонда ба ҳамин хулоса омадам ки ягон чиз гап задан дар кор нест. Масалан ягон чиза нишон додан дар кор нест. Барои он ки дар бораи як чи гап мезанӣ, як чиза нишон медиҳӣ, дарав одамо ту нодида будаӣ, ту ина гуфтаисти, хел як чиза якум бор дида, як чиза вай. Ман ҳамихел вай чиза нишон медиҳам барои он хотир ки масалан одамо фаҳманд ки масалан ҳамон чизи хуб ҳаст, на ин ки масалан бад. Ҳавай хуби ҳамон чиза масалан ман мегӯям фикрҳои худман. Лекин одамо афсӯс ки дигар хел мефаҳманд. Хай ҳеҷ гап не. Ман инҷа хушрӯ карда об манбаи ҳаёт нависиядам, лекин об нест. Ман ин тараф рости гап намедонам суд бошад чӣ бошад. Ин здания навсохтагӣ вай тарафаш ҷои паспортгирӣ, авай рост якта здания дига ҳаст. Рости гап намедонам ҷа маориф бошад, ҳукумат бошад. Намехел инҷа пури одам. Дирӯз низ омадем пури одам, очират, ҷои хушрӯ кардагӣ. Хай очират мешинем ака. ҳама ҷо сабзи хушрӯ. Рафтем Нилуфар, мана птички, мана Нилуш. Рафтем мо Нилуфар кати банк рафтем, моя банк рой кардан. Ман инҷа таҷбургер пайдо шуда. Инҷа пешвақт мағозаи Афлесун буд, ҳозир бошад мағозаи Самарқандай. Аммо бошад Нилуфар кати банк рафтестем. Дирӯз ҳамон банк рафтем.
ҳатто нагуфтанд ки масалан пули ҳамина супоридан дар кор ҳамин ҷада дирӯз мода гуфтанд ки ҳамин пеши паспортни стол мебинед ҳамин ҷада мегиранд ҳамон пули отпечатки пальца. ма ҳозир унҷо рафтам мегӯянд ки не бояд банк рафтан дар кор бо мана ман дубора бо банк рафтестем мегӯем. пиёда пиёда гаштем акнун. банкам хело рост мерем банк аст бом хело рост мефурӯем паспортни стол ҳаст. инҷода радио ҳама вақт гап мезанад ҳама хел баланд кардагӣ ки соат 12 шудааста беҳада офтоб ҷӯш шудагӣ ҳама ҷои субоднӣ карда тоза кардастанд. нилуфар давида рафтааста дасташда якта гули лола ҳами пеши вай паспортни стол кан вай гули лола як рафтаста. мо нилуфар кати компания тисел рафтастем барои он ки намедонам дубора пул мегзаронем ҳама вақт пул нест баланс нол. барои ҳамин ҳозир рафта гуфтем фаҳмем ки кани чӣ хел тариф вай чӣ хел вай чӣ аст ки пулам мегирад. занг зада намешад умуман на интернет даромада мешад на занг зада мешад нафаҳмидам. инҷоҳоя чӣ хел хушрӯ кардия зданияи нав сохтян. баъзе ман инҷода тисел медароем. соат 12 шуд кошки обед набошад мо ҳама вақти обедда. камин мана нилуфар пеши хонада каминам бозӣ мо тисел рафта омадем. интернетҳои тоҷикистон намешад барои видео загрузит кардан беҳад қимат. барои ҳамин насиб акнун шавҳарам биёд баъд ҳамроҳ рафта ягон интернет интихоб мекунем подключит мекунем баъд ин видеоҳои ҳамаша монтаж карда мепартоем ютубда. мана нилуфар ҳамҷода мехоҳад бозӣ кардан. офтоб ҷӯш соат 1 шуд ҳавай ҳамҷо промаданӣ. нилуфар много чӣ кор мекунем рафтем ак хона чӣ ана бозиша ёфт нилуфар. офтоб ҷӯш неке рафтем пеша нигоҳ кунад илюш ҳавои тоза бегоҳ шуда лакай. як мағоза мерем як чиза диданӣ намехарему танҳо ҳам халқ мебинем кани ҳаст нест чанд суб оста унҷа машина. рафтем ин тараф равем ҳозир дадашам мебиён акай бегоҳи рӯз шуд субҳи саҳар рафтагӣ шуд корубор каси машғул мо бошад хонада ҳоле шитем интизор дадаша кай мебиён кай корроша намешанд баъд мегардем. исо мана ин тараф магазин илюш ин тараф раҳи роста монда нилуфар ҳама дағардуғур ҳама ҷо санго кати нағалтен бо да ҷо пеши домам хел хушрӯ кардагам хел гул шинондагӣ аҷоиб бод беҳад хушрӯ. соле ки мо россия рафтем ҳамин качелиҳояю ҳамин скамейкаҳоя ҳамаша часпондан 3 сол пас манам хел истодиян нағз хушрӯ тоза озода ҳама ҷо бо ҳама ҷом хел арчаҳо диди инҷа санг бисёре барои ҳамин удобнаҳаю. да вай велик дошта попоша хушрӯ монад. мана ин горкаҳои тоҷикистон качелиҳош вай велик доштай.
رفتیم ایست رویم پیش خونه رویم. اینا نمیخواهند مانند پیش خونه رفتن. خرسند نیلوفر. اکا قفای با کی خیلی دویده میتوند؟ آستتر. یگان کودک در رفته نزند ولی پاورات اوقا خوشو کرده نمیتوند. با هم این طرف ماشینا میبیاد خیلی طرف در شلاگ باون هست. این طرف در نیسته. یکی قفا ماشین نبیاد. نه غلطی نه؟ من اشتور داشته نیلو. دینازور بده یا نه غلطین با نه غلطین با جای همه جای سبودنی کده تازه کرده خوش رو کردیم. شین نه غلطی از من میفرورم شین